салом бародарои азиз, бидроед дар канали мо обуна шавед. Мо барои шумо барномаеро пешкаш мекунем. Марҳамат, бидроед тамошо кунед ва аз видеои нав бохабар бошед. Мезгарем ба бахши саволҳо. Барномаи мо тақлид саволҳо аз 5 саволу 5 тақлид иборат аст. Дар барномаи мо Насим иштирок дорад. Ин шеърнаро айрақ қабида овардагем. ҳозир барои мо саволҳоро ҷавоб медиҳад ва 5 тақлид. Марҳамат, гӯш кунед. Насимҷон, якум савол барои шумо. Репери дӯстдоштаатон ки аст? Устодум. Устодат кия? Мастер Сура. Як 4 мисраша мегирӣ? Малаш. Кӯя гӯш кунем. Иттари чашма, дилакама бурди, ака дика нознака суммо махурди, любба любба ма қабида мадату, эй машарашнака маишам айту. Аса Насимҷон, ман мухлиси ту шудам. Мезгарем ба дуюм савол. Ҳофизи дӯст медоштаатон кист? Қурбони Сафарзод. Чӣ баку? Барои чики сурудҳои чотки мехонад. Чотки барои кам чотки мехондаку хаяку Қурбони Сафарзод ам бад нестай. Мешавад ягон 4 мисраша барои мо бихонед? Як гӯш кунем. Марҳамат. аз сари кор омадам, эй зан чаро дод мезанӣ, ҳарчи мегӯям бароят бар модарат занг мезанӣ. Ин байт асосан барои зандоро будай. Бародаро бидроед дар канали Қурбони Сафарзод ами байди барои занако хондагиро скачат кунед, гӯш кунед. Насимҷон, гап нест. Аллакай ба сеюм савол резем. Шумо хеле пеш рафтед. ҳайвони дӯст медоштаатон чист? Пишак. Чӣ баку? Пишак. Пишак чӣ баку? Чӣ хели ҳайвон аку ки дӯст медоред шумо? охи хонаро нигоҳ мекунам. Ай мушо нигоҳ мекунам. Пад ҳамин муш чи ганда аст ки ними куртом авай хурдага. Агар мешид я овозша мекунед? Яв яв. Баса Насимҷон, ба фикрам пишакҳои шумо реперист ая. Худо накунад ягон реперист хонатон бурда бошӣ. Чӣ? Ҳамин ай рафтани шонем чи зиқ ҳасти ё зиқ нести? Зиқ нестам. Чӣ баку зиқ нести? Дар ҳаётед ягон бор ошиқ шудаги нести чӣ? Не охи. Барои авай рафтани шонем чи зиқ нести, бароиш ки бача мардак ба дили соф ошиқ шудагай репои чотки мехонад. Чиста барои ошиқайда ман ба вай хит кардам ки ошиқ нести. Аку ин шонем сира репоша гӯш накардам хай гуфтеси ё ки гӯш кади ки маъқул нашида? Гӯш накардам. Гӯш накаде. Насимҷон, мезгарем ба бахши наҳоӣ. Бахши асосии реша дар ҳамун аст. Тақлид ба бахши тақлид мезгарем. Марҳамат, як саволро гиред. аз Мастер Сура тақлид кунед. Шамалиш ҳару замуда лозаката марисабела нагумена хорошая тела чашми калонта калонтар кади дастана шушта хурдани сар кади фуфу давша гризна улия нафари афти ранги дугияй хатата малака айти да зуру айти да хиштуа аруси куру ба такси кокстода маҷои кору мерам пиёда пацани бози пацани гурди марусум занг зана мегум макордаим ноланаки ҷони ашкота поку сестричка моя пацани горди борзим шавки ногибат айтеро. Шумо касеро ки мехоҳед дар ин барномаи мо иштирок кунед, дар комментария бинависед. Мо барои шумо як илоҷ карда он нафарро меорем. Шумо фақат подписа савол лайкро фаромӯш накунед. Мо барои шумо видеои ҷолибро пешкаш менамоем. Дар паноҳи Худо бошед.